боригар дуруд ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳомро тамошо доранд. Шалои хоҷа ҳастам. Соати 10:02 ба вақти Прага дар канори шумо, дар рӯбарӯи шумо диқтараш бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон, яъне сархати хабарҳое ки баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақими барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо хоҳад шуд. Ва мутмаин ҳастам ки чун ҳамеша дар барномаи хабарӣ моро ҳам дар пахши мустақим ва агар пахши мустақимро дида натавонистед, сабти онро дар озоди видео ва ҳамин гуна дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо карда мебинед. Ва зани солхӯрдае ки худсӯзӣ кард шартан аз боздошт раҳо гардидааст. Иссат Қурбонова ки бо иттиҳоми худсарона гирифтани қитъаи замин ба ҷавобгарӣ кашида шудааст, бо бадани сӯхта 2 ҳафтаи ҷониб дар бемористони марказии ноҳияи Айни бистанист. ӯ худро дар дохили боздоштгоҳ сӯзонд, аммо ҳанӯз рӯшан нест ки ба бадани ӯ оби ҷӯш рехт ва ё ин зан спиртро оташ задааст. хуб, ба таври шумо ёд доред, мо дар ин бора қаблан гузоришам пешниҳод карда будем ва чуну чарои хабари навро дар бораи ин зан шумо метавонед дар барномаи хабарӣ бишнавед. бовар доштанд ки газ дигар намешавад. Садҳо хонавода дар минтақаи нигаҳдории лӯлаҳои газ зиндагӣ мекунанд, яъне хонаҳои худро бунёд карданд ва ҳоло тавассути ин қубурҳои газ бо фишори баланд интиқол меёбад ва зиндагӣ дар паҳлӯи он барои маскунони ин хонаҳо хатарнок шудааст. мақомоти Тоҷикистрангаз аз он нигаронӣ мекунанд ки бо вуҷуди огоҳиҳои пайваста сокинони ин минтақа онро тарк намекунанд ва ин ширкат ҳамчунин ба додистониву ҳукумати ноҳияи Рӯдакӣ низ огоҳинома фиристода аз паёмадҳои нохуши буду бош дар мавзеи гузариши шоҳқубури газ хабар доданд. сокинон ва масъулин дар ин бора ба ҳамкорони мо чӣ гуфтанд дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо хоҳад шуд. додгоҳ аз аксбардори шинохтаи тоҷик ҳимоят кард. додгоҳи ноҳияи Шоҳ Мансур палатаи савдо ва саноати Тоҷикистонро ба нақси ҳуқуқи муаллиф гунаҳгор кардааст. ин ниҳод ҳамчунин муваззаф шудааст ки ба Геннадий Ратушенко зарари маънавиро пардохт кунад. онҳое ки Геннадий Ратушенкоро намешиносанд, ёдовар мешавам ки ин аксбардори машҳур солиёни зиёд раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалии Раҳмонро дар сафарҳояш ҳамроҳӣ ва ҷараёни сафарҳои кориву расмии ӯро дар Тоҷикистон ва хориҷ аз он нашр кардааст ва мегӯяд барои кораш аз дасти президент ҳам мукофотҳои зиёд гирифтааст. хуб, баҳси ҳиҷобпӯшии духтарон дар мактаб бо ҷаримабандии волидони онҳо анҷом ёфт. мақомоти Қазоқистон волидайни 2 талабаеро ки ба хотири манъ шудани бастани румол ба мактаб намерафтанд ҷарима бастанд. дар Оқтепа соли гузашта 33 падару модаро барои ба мактаб рафтани духтарҳояшон бо рӯймол ҷарима карда буданд ва додгоҳи остона моҳи декабри соли 2017 шикояти даҳҳо падару модареро қонеъ накард ки мегуфтанд қарори раҳбарияти мактабҳо барои роҳ надодани духтаронашон бо румол ба дарс ғайриқонунӣ аст. сафари Шавкат Мирзиёев ба Олмон чӣ натиҷа дод? раиси ҷумҳурии ҳамсояи кишвари Тоҷикистон бо канслери Олмон Ангела Меркел зери 9 санади ҳамкорӣ имзо гузоштааст. ҳамчунин ҷонибҳо ба сӯзиш расиданд ки миллиардҳо еврои Олмон ба Ӯзбекистон ба истилоъ рехта мешавад. сафари Мирзиёев дирӯз анҷом ёфт ва тафсилоти натоиҷи онро дар барнома барои шумо хоҳем гуфт. нигаронӣ аз хатари фуруравии манзилҳо, оби пасмонда ва аз барфу борон дар як деҳаи ваҳдат боиси фуруравии замин шудааст. бошандагони ин деҳа мегӯянд танҳо дар як сол ғори воҳиманок то 30 метр ба авлиҳои мардум наздик шудааст. онҳо мегӯянд бим доранд ки дар сурати идомаи чунин вазъият хонаҳои онҳо метавонад ба ғор сарозер шавад. гузашта аз ин бархе аз маскунон ба ҳамкорони мо нақл карданд ки то имрӯз ба ин ғор чанд нафар афтидаву ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштаанд. гузоришро дар ин бора ки аз сӯи корбарони озоди видео хабараш ба мо фиристода шудааст, шумо дар барномаи хабарӣ метавонед тамошо кунед. ва истораи португалии футбол Кристиано Роналдо ризоят додааст ки тахминан 19 миллион евро ҷарима супорад то аз зиндони 23 моҳа раҳо гардад. дирӯз Роналдо дар додгоҳи Мадрид зуҳур намуда ба ҳукми ҷарима ва ҳабси шартӣ имзо гузошт. чуну чарои ин мавзӯъро ҳамин гуна баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақими барномаи хабарӣ дар Озодӣ видео канали Озодӣ дар YouTube метавонед тамошо кунед. ҳамин гуна барнома дар www.ozodi.org вебсайти расмии Озодӣ дастрас аст барои шумо, барои тамошо.